Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Номи ман Хусрав Маҳмудов. Каналам номаш Хусрав Маҳмудов. Агар дароятон агар ютуба амина наистон агар муброд. Имрӯз ман якта аз мавзӯи IT берун, аз тадбиркори берун якта мавзӯъ ба ман видео кесем. Чунки илоҷам нашуд. TikTok ба бромдана сар кардам ки саволҳо омадаан гифт. Агар 1000 та савол омдагӣ бошад, 900 та зиёдаш дар бораи Америка рафтан. چه خیلی امریکا گذارم، چه خیلی ویزا گیرم، اینجا با کار چه همه چیز درباره امریکا شده من. برای همون برای وقت ما گم نکردن، همه به یک بار گفتم من ویدیو میکنم که تا بعد که دیگه بدم وای هفته. درباره امریکا حاضر چه خیلی سوال دادی که شما من منجر نیستی که دیگه اینجا با جدا مولی سوالا 10 minut 15 minut میبینیم وقت بنا کده ماکسیموم سوالای خونده یک تا جواب داده میرم. من شما با پیشکی میگم من متخصص نه این صحبه من مولیسته نمیدونم ویزا گرفتنم نمیدونم راهاشم نمیدونم через граница چی گذاشتنم نمیدونم لیکن بعضی میدونستگی سوالا با بعضی میدونستگی مسئولیت ما دادم میگذارم سوال بنا کده اگر ندونم اگر سوالا میخونم نمیدونم این مسئله رو میگم گذاشته میرم اگر دونم بعضی چیزا فکر خودم باشد فکر خودم گفته من گذاشته میگذارم برای که یک بار رازی نفسیده این سوال با برای دیگر نامدن демак сар кардем якум савол писарчен дуюм курс ба ин язба мехонад хонданаш нағз Америка давом додани чӣ маслиҳат метиҳед ки пурсидем албатта маслиҳати ман агар тонад агар американски вузо ба дават кунад гузарад агар албатта хонад лекин ҷудо пули каламон Америка ба хондан якумаш дуюмаш ҳозир вақти пандемия ба пасоисто маҳкам агар ҳозир дават кунадам оли мумкин аим солаш шудагиш мумкин ҷавоб бошда ҳозир ҳеҷ ки қабул накардес Америка пасоисто дунё боича американски пасоисто маҳкам як танибда давлато кушоисен ҳамунам экстренный случай ба ман шунидагем боича экстренный случай онта одами наздикаш мурда монад ёки онта одами наздикаш вазбин шуда монад ёки ман ин грин карта ки дарафтаги грин карташа срока гузошта мондаги ёки гражданино бромдаги даромада наметавонад ва ҳоказо ҳама хеле случаи экстренный ба қабул кайсаст дигар хеле случаи ҳамеша приостановка карда мондагӣ сабаби ковид пандемия кади дуюм савол студентский виза чӣ хеле гирад мешуд инам ҳамон бар ин наанги якум савол бар ин вай ҷавобаш студентский виза барои гифтан мактабои ҳамон Америка ба университетош ба сдават кардан дакор яъне ҳамон ҳуҷҷатояш спордан дакор барои вай ва ё талабаш аст ҳар якта институт университета талабаш аст коллеҷа ҳамуна топширӣ кардан дакор агар шумо худотон натонедон агар ҳамин чиз кади заниматсия мекардагӣ фирмо ҳаст мана худамам ҷанчен 2 сол пеш омад ҳамон тошканба будагӣ фирма бо муроҷиат кард ва ё документаша карда дод барои документаша кардагиш намедонам чанд миллион сӯм гифт пасоисто даромад виза гифт ҳозир Америка ба хонда гаштааст ҳамҷо пеши моомба барои ҳамон виза гифтан мумкин лекин ҳозир аз сабаби пандемия бо як бор пурсем пасоисто маҳкам ҳамин хеле визоя барош маҳкам пасоисто так Америка ба худатон чӣ хел рафтед хай ин қадра муҳим не ман омадагем чӣ хел кардӣ дигар савол ман израилва ҳамин ҷо истода грин карта бозӣ кунам равам мушуд ме ёки Ӯзбекистон ба рафта бозӣ кунад нақстар мегуфта савол дидем грин карта маънош ҳамин ки ин худаш лотарея гуфта мо мефаҳмем грин карт лотари барин лотарея гуфта мефаҳмем лекин аслаш Америка ба омадана бададаш мани мисол нелегал мебиёну сони сарашва сони грин карта дор мушун ку грин карта гуфтагиш аслаш ҳуқуқи ҳамҷа ба зиндагӣ кардан қонунӣ зиндагӣ кардан ва ҳуқуқи кор кардан наметиҳад ҳама ҳуқуқаш мушуд беғарзи выбор кардан яъне президентои выбораш ба рафта наметавонад грин карта доштаго грин карт ҳолдор мегӯянд моҳамба барои ҳамон грин карта мон агар як тараф лотарея кута фаҳмем агар а дуюм тараф ин ҳам хеле статус грин карт ҳолдер яъне грин карта доштаги одамо ҳам хеле статусаш аст ва ё қонунӣ Америка ба шуда метавонад кор карда метавонад зиндагӣ карда метавонад даробро карда метавонад ин фарқаш нест агар ҷо шумо бозӣ мекунедон аз Израил истода бозӣ мекунедон аз Америка аз Самарқанд фарқаш нест чунки сайташ якта вай ҳамун сайташа мепурсад шумо гуҷоба чӣ кайсон чӣ мостон кудан ҳамеша пур кардан накор мана якта хешамо Америка ба омадагӣ будан нелегал будан грин карта бозӣ карда Америка худаш ба истода ҳамин грин карта бурида легални шуда гифтан ҳам хел бозӣ кади яъне дигар раҳои легални
шудана накидани ва бозӣ кардан як дуюм сол сеюм сол буромад Америкаи худаш бем бурида мумкин ва яъне қатъи назар шумо кадом давлат ба сайташ якта агар компютер фаҳмош надаед английския салпал донед чунки салпал кусем мӯли чиза ҳозир ҳам ту гифта монедагар переводчико ба онлайн шумо перевод карда метиҳад английския ин қатара нағз донистан ҳам шарт не барои компютер сал фаҳмош надаедагар худатон пур карда метавонед ва грин карта. Так, дигар савол. Ман 3 сол пеш Москва ба тӯҳмат кати қава шудам. Ҳозир Самарқанд омадагӣ, Америка ба рафтан мана шансам ҳаст. Албатта шанс ҳаст ҳама вақт, лекин агар 3 сол пеш қава шуда буромдагӣ бошад агар хайлан ба не, ҳозирча не, чунки вақт гузаштагӣ дар кор ва ҷава Америка ва ман медонистагим боиша посольствои талабаш аст. Кадом статья кади мебинад ино аввал, агар ягон хел незначительный статьёи майдатар муштку ҳам хел бошад агар мелки хулиганство допустим то 10 соланд. Баъд аз 10 сол срокаш мугзараду ва ё 11 сол пеш шудагӣ бошад агар ва ин намебинанд, эътибор ба намегиранд, яъне ҳамчоқ шанс бо пайдо мешуд. Инам бо аниқтар кардан мумкин. Ин хеле саволҳои чуқура ман намедонам, чунки ин корҳои ҳамеш кади мен ин саволҳои ман ҷавоб доистагим ҳамеш кади иммигратсионный адвокат мөлта заниматься медад, лекин ман инҷаба как мутахассис не, как худама медонистагим, худама фикрама гуфта гузаштем, халос. Ман агар гуфтаи гапом барои шумон ва иштагиш дар кор не, инструкция ба ништагиш дар кор не, ман гуфтагим 100% теорӣ наштагишам мумкин. Барои ҳамон илтимос мана доистаги маслиҳатам кади беғарзи ман доистаги маслиҳат а дигариам маслиҳат гуфта кор кунетон. Так, дигар савол. Дигар давлат ба рафта омадагӣ одам грин карта бурод Америка ба виза наметиҳад мекута одам савол додан. Албатта вай фарқаш нест кадом давлат ба рафта омадагӣ шумо виза додан мегирад агар дигар параметротон тоғри биёд. Аслаш мӯлик аст туристический виза мегиранд. Туристический визая критериёш аст худаш ба яраша. Агар одам даромада туристический виза гирифтани бошад агар ва я Ӯзбекистон ба медоштагӣ ёнта мол мулка шудагӣ дар кор, ин як. Дуюмаш Ӯзбекистон ба медоштагӣ хештавор зану бачча фарзанддор шудагӣ дар кор, ин ду. Сеюмаш Ӯзбекистон медоштагӣ ягон хел мақомаш статуса шудагӣ дар кор, ягон хел государственный чиновник менамедонам, ягон хел ягон ҷо ба ягон хел ташкилота хуҷаинаш ми ва ҳоказо. Ҳамин сета чиз асосан вай исбот карда додан дар кор ки ёки вай фаҳмидагиш дар кор ки шумо албатта Америка ба омада намонда бозгар меретон. Туристический виза ин яке аз вайош факторош. Пеш аз рафт додан ҳамин чизои донистан дар кор ки ҳамин сета параметри, чунки ман худамам дар омда буромдагӣ вақташ ба манам худам отказ китагӣ ҳамин чизоя якта нимташ эътибор ба накита инобат ба накита равад агар одам отказ китагиша вероятносташ шансаш ҷудо калон. Барои ҳамон худаш ба тинчтаро пулаш мӯлтаро мол мулкаш мӯлтаро Америка инқадр дар кор набудагӣ одамон мӯл омада мӯранд Америка ба, чунки посольствоям медонад. Бо якта чиз ман ин социални сетё ба Facebook, Instagram, TikTok намедонам кадомаш ки набошад, анамунам вай барои ваё як ҳуҷҷат бар ҳисоб меёбад. Анамунам 10 сол пеш боза ино полностью дида мебурон. Агар шумо беян хел намедонам ганда чизои барош гавздагӣ мешумо, хел радикални чизои навистагӣ меёнта статуи гандая поделиться кардагӣ намедонам ҳар хел расмои я поддерживаю это я поддерживаю то гуфта мондагӣ ҳамеш анамун зачот мемедорад шумо через ҳамун страницотон полный психологически фаҳмида мегиранд шумо ки шумо Америка ба дар кор менем, чунки Америка ба мана фикрам шахсӣ фикрам грин карта доисаст барои рабочий сила мегӯн ишчи қучи барои рабочий силая гифта омадан, яъне моҳон поколени нав омада қучи нав кади калли свежи кади инҷа Америка ба кор кардодаги мо дар кор. Ҳамин маънош фикри ман да. Барои ҳамон Америка намехоҳад хайлам ба салакак мазеш набудагӣ ёки дармаеттар омада кор накарда за шуд давлат миштагӣ давлат ба фоида намеовардагӣ налог толе намекардагӣ ҳам хеле одамои хайлам Америка намехоҳад. Барои ҳамон ман ин социални сетё ба ман Facebook и дигар чизам аккурат недоштан дар кор. Худотона фикротон бошад чотки карда нависетон. Одам ҳамун ақлаш аст не ақлаш нест ҳамун фаҳмида мегирад гуфтани ман шумо бада 10 сол пеш боза ман медонам ина ва ё нағз как изучат карда анализ карда муборот пеш аз шумо дар омда гуфтон сони мӯлтари пеш аз шумо рафта ҳоли собеседование кадагитону накадагитон аллакай шумо ҳаю неятон тайёр муштавё шумо ба номаш ба як тафтатон ном кунаду як гап мезанад бо ягонта чиза аниқтар кадани бошад агар гап мезанаду сони галочкаи барош гап задан мегӯду ҳаю не мегӯ. Барои ҳамон ҳозир хай пандемия ку лекин вақташ шаваду кушода шавад ҳама чиз пештарбинӣ шавад агар илтимос
ҳамин ва ин рекомендатсияи ман гуфтагӣ ба эътибортетон. Так, бо як дигар савол. Чанд минут шуд вақтамо? 10 минут шуд асалакай. Ман бинекин ҷудо мӯли савол. Ман тез набошад гуфта мегзарам. Ин видео бутун дурма дарошагиша намехоҳам. грин карта патофт дудам, набуромайсаз. Бо чӣ хел раҳош аст Америка ба рафтана? данни момент дигар раҳоша ман умуман маслиҳат намедиҳам, чунки дигар раҳоши аз Мексикаю амин дигар давлатҳо чегарабудагӣ Америка кади сарҳад доштаги давлатҳо мегузоранд. Канада ба худаш омадан ҷудо қиин, ба даркор бошад баъзе ҷоба аз Америка ба омадан Канада ба омадан қиин шудаги ҳозир. Сони Канада ба биёд агар одамои мон то легал шуда Канада ба то гражданство накита ёки резидентсияи Канадаи нагирад агар Америка ба омадагиш ҳамонаям қиин ва ёям даркор шуд виза мегирад. Истини канадсоба виза нест, худаш ҳамон Канада ба зои дошта калон шудагу виза нест Америка ки аслаш. Лекин мани хел агар Канада ба омада легали шудагу ба виза ҳаст, дар омада посолствои Америка ба виза китагиш дакор барбир Америка ба омадагиш барош. Ани Мексика барин бемалол вай каде гузашта намешуд. Мексика кади яктанимта оилоя мон фаҳмисем уҷу Мексика комайса гӯям ҷудо апасти шудамон маълум намешуд. Баъзе оилаҳо мурда рафтатам Мексика ба ман вай раҳоя маслиҳатам наметиҳам, вай раҳоя оилаям накунетам. Ҳозир якта шанс фақат грин карта шуда мондагӣ ҳамин одамои мон ба сони ман посолство ки шуда шавад дигар ҳаёт пештарбинӣ шавад агар мумкин посолство ки дар омада ягон кор мекунам гуфта виза гирифта омадан. Так, дигар раҳоша ман беғарзи грин карта ҳозирча дигар раҳоша ман маслиҳат намедонам шумо. Бо ҳамон савол а Мексика гузарад мушудми ман шахсан маслиҳат намедиҳам шумо, лекин одамо фаҳмисем омайсем намедонам чӣ хел када ман ягонта меовардаги одамам намедонам, контактошам намедонам, намешиносам, чунки ман ин соҳаба умуман не қизиқиам намекунам. Ман яктанимта хешомам омадагӣ ман авоиям напурсидем ки чӣ хел омадаетон гуфта, лекин ҳамхел случиҳо шудагӣ буд чанд сол пеш омадагӣ буданд аз Мексика наздики баям омадан Мексика, лекин ман ягон напурсидем қизиқ намекунам. Канада ба равам аунҷо гузашта метонам Америка ба нав болоба ин саволба ҷавоб додам гузаштан мумкин, лекин ман ҷӯри худам ҷӯри навздам легал нишуд Канада ба сони посолство ба дар омада виза гирифта Америка ба омад ҳозир хонаш Америка ба Канада ба лекин Америка ба рафта омад мушуд. Агар ман программисти нақш шавам Америка ба омада метонам? Ҳа, албатта, агар мутахассис зӯр шавад агар одам Америка ба омада метонад, чунки Америка ба эн зӯр мутахассисои чинда мегирад. Ҳама вақт Америка ба дар кор фарқаш нест кадом соҳаба. Эн зӯра шайтон агар албатта вероятности омадаготон калон бошад, шансо калон бошад. Америка ба ягон IT компания шумо ҳамто гифта ман ин коригар ман ба дар кор мехел гуфта дута хат неста барои шумо апликейшн пур кунад агар вероятносташ ҷудо калон шумо ба скорее всего виза метиҳад. Рабочий виза мегӯяд номаша. Так, Америка ба кор ҳастми? Америка ба кор қилли када хорафтааст. Ман ягон бор нашунидем ки ягон кас мааш када хонабашта ман кор наёфтем, кор нест. Америка ба чанд миллион та одам ҳаст, ҳама қатара миллион та одам ба кор ҳаст. Ҳама вақт. Худи американцои намегӯям ман, чунки американцо мӯли кора писанд намекунад, лекин вақт одамои мон ба корои паст кади сар кунад, любой вақт, любой время кор ҳаст Америка ба. Ҳеҷ вақт Америка бекор намондааст ягон бор. Грин карта маҳкам мекунем гуфтааст. Ҳамин гап тоғрими. Инам ман намедонам, инам ман ҳеҷ не барои ина гуфтан. Манам шунидагиам хеле гапоя. Ки медонад мумкин маҳкамдан, мумкин не. Ина ман намедонам ин савол ба ҷавоб. Грин карта Америка паттод мушуд, чӣ мушуд? Грин карта Америка паттод мумкин нав мушдагист. Ман баъз вақт чанд сол пеш хешам ба паттофтаги, лекин набаромадагӣ. Америка шансаш мӯлтар яке бимегӯн, лекин фарқаш памои мон қадара нест. Чунки ваёба ина маънош чи збор информация, мисол 1 миллион та одам O'zbekiston патофтасми, а O'zbekiston информация биёдми, Америка информация биёдми. Хайлама ин қадара фарқаш нест, лекин ҳамин лотарея кор мекардагишу, мубуридагишу алгоритмаша мо намедонем. То ҳолӣ ҳеҷ ки намедонад. Предположение ҳаст, гипотеза ҳаст, тахмино ҳаст, ман тукуни мубури, ин тукуни мубури гуфтаги гапҳо ҳаст, лекин точно моҳо намедонем то ҳолӣ. Ҳеҷ ки намедонад нахайлам. Ман ёштар будам Самарқандба аз Тоҷикистон омада одамо пур кардагиша дида будам. Чун ин қадar мондетон гумага? Аку ман медонам ки вай интернет агиҷо ки хоҳад пур кунад мушуд. Ҳа аз Самарқандиё мӯл мебурам, барои ҳамон аз Самарқанд омада патофсем ки монам буреем гуфта. Як тараф хандовар одама хандеш мед, а дуюм тараф ҳеҷ кито намешуд. Мумкин ҳамин чиз кор кунад. Манам намедонам ин чиза. Так, грин карта ина гуфтем, Тошкан будagi посольство кайбак шуда мушуд. Тошкан будagi посольство ҷудо саволи наст.
منم خودم قسخ کیسیم چونکی خونانگو ما اومدگیشون دکار خیلی بزرگ ندیم دادیم یک سال زیاد بزرگ 2 سال شد قریب برای همون من خودم هم قسخ کردم استون من اویتیم نم اومدگیشون دکار من اینجا با من دینه در اومده دیگه بدن جانچیم که من اینجا با شتم کردیم 9 ایول با من بعد از 5 روز پس وای چی میگن اپوینتمنت توز نازداشت کرده شدگی تویس آدمای قبول کردید من این شتم کردیم 9 با لیکن با محکم شدگی ایول آگوست سپتامبر دیسم مشامت محکم حاضر سایتش با دارایم گویم اگر همون سایتی اپوینتمنت میکردگیش هم محکم است سببش نمیدونیم چوها این کایک شدگی کای محکم شدگی هم نمیدونیم دینمون همین در اونده دیدتون استه من شتم چطور کرده 9 چطور آدم уже забронировать کردگی نمیدونم 200 کسی یک روز قبول کنه 200 کس 400 کس уже در اونده ویزا با مراجعت کردید این عیناً توریستیکی ویزا туrizm бизнес همین ویزا может медицинский виза هم ممکنه بدگی دانش то есть иммиграционный виза не да ин non иммиграционный виза бо дигар савол а дигар давлата паспортиш даром агар виза ба шансам калонтар мушудми инам ҷудо қиин инам ман намедонам ин виза додан виза надодан айнан пасола одамош пасол ҳал мекунад консулство кор мекунад одамо ҳал мекунад ино чӣ хел параметре ки вай мекунанд ман мӯлиша намедонам лекин ман нав гуфтагем бар ин шумоно агар ваётон пуштотон бақувват бошад худотон ба тинҷ бошатон агар фарқаш нест акадом паспортро даромада мегиритон чунки барои ваё аз шумо информация гирифтан вай аз Тошкент мететоми аз Қазоқистоми аз Россиями аз Европами фарқаш нест ман ҳар хел случае фаҳмидагӣ баъзе кас Ӯзбекистон ба даромада отказа гирифтагӣ дига ҷо ба рафта виза гирифтагӣ баъзе кас Ӯзбекистон пасани даробро мекардагӣ дига ҷо ба рафта виза отказ кардагӣ то есть инам алгоритмаша фаҳмидан барои ман қиин ман намедонам ин чиза ки ба чӣ хел кор мекунад якта акемои мешиносед мекунад номашоно нестиги ма одам номаша нахонсем шумо ба документ мекунанд ҳамон одам мешиносед ми пула пешаги пурсен чӣ то одам пул тем мушуд ми ман ин чизо умуман намедонам ман наздикам намушум ин чизо ба ки ба пул метиятон ки ба пул наметиятон ин мана корам не мӯли ҳам хел документ мекардаго пула пешаги мегиранд бохар шудан дакор албатта мӯли ҳамин документ мекардаго фақат шумо ба салакак фаҳмаша мӯлуну ҳамон қоғозҳои талабаша мисол виза ба даромада анкета ба пур кардан чӣ хел документу дар кор ҳамонае медонанд савфаҳмаша мӯрон ҳамонае мегирану анноми шумо метиҳанд тамом дигар ҳеҷ кор намекунанд ҳеҷ хел ваёя документ чиндагошон пасорсто ё ки шумои гузаштагитона ҳеҷ хел таъмин намекунад шумо гузаштаготона вай чиз фақат лотарея барин 50-50 шумо гузаретон пули калони шуморо мегиранд шумо нагузаретон агар пули шумо мёсозад мӯли вақт ҳамахелин одамо нашуда монадагар ё гум мешуд ё пули калоне ки одамо гурехта мёред скорее всего пула пешаги надодан дакор агар шинос бошад ё онта фаҳмаша мерафта ки хешотон бошад ин корҳои кардана барош салакак ақли компютера фаҳмаша мерафтаги дар кор камакак мӯл не компютерба даро буро кунетон сайтоба даро буро кунетон агар мефаҳметон ҳамҷа худаш талабоша нестиги сони салакак англиска донисан дар кор тамом агар ҳамахел ҳозир ёшо мӯлеш медонад инашам бошад агар илтимос кунетон ҳамун документҳои гуфтагиша кунетон ина худи одам када метавонад мон америка ба ин хел чизоба ҳеч ки вайба муроҷиат намекунад редка агар муроҷиат накунад агар ҳамун средний американец ҳама кори ҳамхел онлайнеша худаш мекунад документашам предоставит кардагишам апоинтментҳоишам ҳамеша худаш мекунад онлайн даромада барои ҳамун камакак компютерни знание шудагиш дар кор шумо ин корҳои кардам пешаки ҳеҷ вақт ман маслиҳат намедиҳам با یک سه تا چهار تا میخوانیم 20 минут میکنیم ویدیویده جدا دورما دراز شد پارسال گرین کارت بریدگو ویزا میتیاد می اینا ها من شنیدم که شتو گرین کارت процессаш вай намушуд то есть истёнда намушуд ҳозирча ки буридагӣ бошад митием кусас то сентябра пасоси шуда мушуд айнан барои ҳамон окута гуфтагӣ ман гиҷоба шунидагӣ будам ман то чина намедонам лекин худо хоҳад грин карта буридаго омадагошон дар кор ман бовар мекунам ин чизро лекин ман инам аниқ намедонам ака ман португалия ба америка ба рафтани шусем ман ба илтимос ҷавоб дед 13 сол боза акем грин карта кади унҷа рафтем пригласительни фусонагар виза гирифта метавонам чӣ масъала мекунед ин пригласительни қарибе ки 0 ки барар будаги чиз ман як одам медонам приглашение кади мӯрон ман худам як бор рафтаги приглашение дасташ ба даже дароз кардан намушуд приглашение намепурсад чунки шумо виза ба Даромстон визая мақсадаш чи туризм гуфта нишон мететон туризм вай туризма ки нишон додетон аз шумо вай приглашение намепурсад приглашение мӯли вақт ваяш 0 ки баравар қадраш нест ваё пасол дида гифта дастон намехонад вай приглашение мон инҷа америка дусе кас фурстаги буд тамина фаҳмондем не фурсон гуфтам барби фурсондем фоидааш нест вай приглашение да
як кас мисол хеши наздикатон инҷа будагеш шумо ба гарантия наметиҳад шумоам бибин. Агар падар модар инҷа бошад, агар ёки фарзанд инҷа бошад, падар модараш китомдонӣ бошад, вай ёрдам метиҳад. Ҷудо ҳам наздик хешда. Лекин акетон бошан, агар акаки ука алохида оила бари ҳамон ваё ядришба вай када наметонад солаш калон бошад ки тим боли. Так, бо якта савола мехонам, ҳам ки баҳс мекунем. Ассалому алайкум. Мана неварима чашмаш оҷиз, намебинад. Қариб 2 сола шуд. Петербург 6 бор бурда операция кардем. Америка ба молиё баретон мушуд кусаз. Агар илтимос раз бошад ёрдам тетам бо маслиҳат. Албатта шавад дар кор, худо хоҳад мушуд ҳаракат кунед мушуд. Ин медицинский виза. Ин виза ҳамон туристический виза ки шуда шавад, агар хайлам фақат муроҷиат карда метавонед. Ҳозир аз сабаби пандемия инам маҳкам пасоста ин баям хайлам наметиҳад. Ман ягон каса нашунидем ки наздикиёба аз Ӯзбекистон гузашта медицинский виза кида Америка ба омадагӣ бошад. Чунки Америка худаш вақти пандемия худошон ки худошон буданд. Ҳама ҷо банд буд, больницашон пур буд. Интизор ки хайлам намушун ино ҳозирча. Ҳамту ки шуда шавад, агар худо хоҳад ҳам хел одамо бошад, ёбеду муроҷиат кунед, кори шумо шагирд дакор. Ҳама ба раҳмати калон ҳамҷаба мистиёнам бутун видео дароз шуда рафт. Илтимос бо як бор мекардам. Бачаҳо агар ҳамеро бинетон, агар то охираша манба нашуд Америка савол натетон, агар нақстар мушуд, чунки мон аз худамоя направлениемо мондагумо дакордем. Мон айниқса IT тадбиркория барош гап мезанем ин каналба. Ҳама ба раҳмат, саломат бошед.